Ҳабиби Худо гуфт ҳамун рӯзадоре ки аз ташнагӣ ва аз гуруснагӣ афгор шудааст, монда шудааст, хаста шудааст, хоб аст, хобаш дар назди Парвардигор ибодат нависонда мешавад. 3 соат хоб мекунӣ, 4 соат хоб мекунӣ. Тасаввур кун ту дар масҷид намоз хонда истодаӣ. Барои одами рӯзадор хобаш ҳам ибодат аст. Ҳатто Парвардигор ба сӯи малоикаҳо чӣ мегуфтааст? Унзуру ила абдӣ. Ҳамон бандае ки шумо нахостем ки мая ман дар замин биофарум, пайдо кунум, назар ба сӯи ҳамон банда кунӣ. Тарака шаҳватаҳу ва лаззатаҳу ва таъамаҳу ва шарабаҳу мин аҷли. Ана ҳамон банда имрӯз бибин, таом дар пешаш аст. Баъзе ёр рафиқои беинсоф дорад ки хӯрда истодаанд, лекин ин одам намехӯрад. Ин бандае ки шумо нахостед офариниши ӯро дар рӯи замин, ки ҳатто гуфтед вай хун мерезонад, ҳатто гуфтед ки вай носипосии туро мекунад, эй Парвардигор, ана ҳамон бандаро нигоҳ кунед. Таом дар пешаш, таома намехӯрад. Шароб дар пешаш, шароба наменӯшад. Лаззат зан дорад, зани ҷавон дорад, майли ба хонадорӣ дорад, лекин ба сӯи ӯ наздик намешавад. Аз барои чӣ? Мин аҷли. Парвардигор мегӯяд ин аз хотири ман аст. Ядаъ таъамаҳу ва шарабаҳу лиаҷли. Ва ин хӯрдану нӯшидану лаззату ҳама ина ба хотири Парвардигораш тарк сохтааст. Аз ин хотир ман савоби рӯзадора ман худам мукофот медиҳам.